салом алайкум, хуш омадем ба канали Ройгон Авиа. Бародарои азиз, чӣ хеле ки шумо дидестен, айни ҳол мо қарор дорем дар автовокзали роҳи Абрешим Хуҷанда. Классҳои худтонро дариқ надорем, подписатсияро фаромӯш накунед. Шумо имрӯз нархномаи билетҳои автобуса аз Тоҷикистон ба Россия мефаҳмед чанд сумай? Рейсҳои автобус рӯзҳои сешанбеу ҷумъа аз автовокзали Абрешим Хуҷанд сафар мекунад то автовокзали Котельникира, нархиш 1500 сомон аст. Ва инчунин рӯзҳои душанбе ва панҷшанбе автобус сафар мекунад аз Кӯлоб, Бохтар, Душанбе, Регар то автовокзали Котельникира, нархиш 1500 сомон. Барои дастрас кардани билетҳои автобус шумо метавонед рақамҳои болои экранда занг занед, ҷойи худтонро брон кунед ва сафар кунед ба Федератсияи Россия. Мегзарем ба нархномаи билетҳои самолёт дар моҳи феврал аз Тоҷикистон ба Федератсияи Россия ва инчунин аз Федератсияи Россия ба Тоҷикистон. Билетҳои самолёт душанбе Москва дар моҳи феврал аз 1 феврал то 28 феврал аз 36000 сар мешавад то 28000 шумо метавонед харидорӣ кунед. Билетҳои самолёт аз аэропорти Кӯлоб то Москва аз 31000 сар мешавад то 26000 рубл метавонед харидорӣ кунед. Билетҳои самолёт Бохтар Москва аз 37000 сар мешавад то 29000 шумо метавонед харидорӣ кунед. Ай авиакассаи Ройгон Авиа. Билетҳои самолёт аз Хуҷанд то Москва 24000 рубл сар мешавад то 21000 рубл метавонед харидорӣ кунед. Ва мегзарем ба нархномаи билетҳои аз Москва ба Тоҷикистон. Москва душанбе аз 8500 рубл сар мешавад то 9000 метавонед харидорӣ кунед. Билетҳои самолёт аз Москва ба Кӯлоб аз 5800 рубл сар мешавад то 8000 то охири моҳи феврал метавонед харидорӣ кунед. Билетҳои самолёт Москва Бохтар аз 6000 сар мешавад то 11000 то охири моҳ метавонед харидорӣ кунед. Ва инчунин билетҳои Москва Хуҷанд аз 9000 сар мешавад то 11000 то охири моҳи феврал метавонед харидорӣ кунед. Ҳамон нафароне ки бениҳоят зиёд савол метиҳен ки шаҳрвандии Россияро дошта бошӣ, яъне шиносномаи Россияро дошта бошӣ ба Тоҷикистон сафар карда метавонӣ ё не? Бародарои азиз, буданд бародарое ки сафар кардан вақте ки дар қайд мондагӣ набуданд, худшона ба загранпаспорти тоҷикӣ билет харидорӣ кардан, рафтан гузаштанд бе ягон проблема рафтанд. Ва бениҳоят зиёди бачаҳое буданд ки худшона вақте дар қайд мондагианд ва ёра мегардонанд. Ба ҳамин хотир кадомое ки дар қайд худтона мондагӣ нестен, шумо ба загранпаспорти тоҷикӣ метавонед билет гиред ва сафар кунед ба Тоҷикистон. Ва ногуфта намонад ки ред мигрант сар шудага дар Москва ва дар ин ред на фақат мигрантҳоро меқапанд, балки ҳамун шаҳрвандои Тоҷикистоне ки шиносномаи Россияро доранд, ред мигрант гуфта шуморо мебаранд ва дар қайд мемонандтон. Бародарои азиз, ва шумо аз граница биромада наметавонед дига. Ба ҳамин хотир эҳтиёт бошед, поделитсяро фаромӯш накунед, видеоро поделитса кунед, классҳои худтонро дариқ надоред. То дидори оянда.